салом дӯстам. Хуб Салом. ҳастӣ? Мешавад раҳмат. Чаро ин қадар ғазаб болидӣ? Маҳв шудам дӯстам, худамро сӯзондан мехоҳам, ба мақсадҳоям нарасидам дӯстам. Дӯстам, ба мақсад расидан душвор аст, вале аз ҳаракат кардан хаста нашав. Дӯстам, худамро сӯзондан мехоҳам. Дӯстам, дар ин шаҳри мо худро сӯзондан зарур нест, зеро инсон зи инсон месӯзад.